як масъули Кумитаи занон ва оилаи Тоҷикистон мегӯяд ҳеҷ зан ба хотири эҳтиром ба президент набояд номзадии худро ба интихоботи қарибулвуқӯи президентии пешниҳод намояд. барои мо чӣ намерасад ки дар як арсаи сиёсат масалан мубориза барем бо як пешвое ки худаш аллакай мардум интихоб кардааст арзандатарин аст. соли оянда давраи дуввуми ҳафтсолаи президентии Эмомалӣ Раҳмон ба охир мерасад. Идигул Қосимзода, раиси Кумитаи кор бо занон ва оилаи Тоҷикистон ҳам дар бораи шонси номзад шудани як зан дар интихоботи соли 2020 зиёд суҳбат накард. дида мебуроем агар шахсоне дар ҳақиқат сазовор бошад пешниҳод менамем барои чӣ? ин мақомдори давлатӣ бо фирор аз ин суол гуфт талош мекунанд дар интихоботи парлумонӣ аз ҳисоби занон номзад пешниҳод кунанд. муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон шахсан худашон супориш доданд ба ман ҳамчун раиси кумита ки аз ҳисоби занҳо низ ба номзадӣ пешниҳод намудан ман вазифадор ҳастам ва кӯшиш мекунам аз ҳисоби занҳо ба номзадӣ ва вакилӣ дар интихоботи баргузор гарида пешниҳод намоям. мардуми Тоҷикистон 7 маротиба президент интихоб кардааст ва фақат як бор довталаби ин мақом зан шудааст. Ойни ҳол бо боназарова ҳуқуқшиноси тоҷик соли 2013 аз ҷониби иттиҳоди нерӯҳои ислоҳотхоҳ пешниҳод шуд. бархе таҳлилгарон ҳам мегӯянд ҳанӯз ҷомеаи мардсолори тоҷик барои қабули зан ба ҳайси раҳбар дар курсии президентӣ омода нест. бигӯем ки Тоҷикистон давлати демократӣ асту пагоҳ тавонад ки масалан ин президент худаш як вазифаи бисёр масъул аст як нафар зан президент шад олин бар маҳал аст. баъзе аз анҳо ҳам инро эътироф мекунанд. вакили парлумон шуда метавонад, аммо президент на. аммо бархе ба занони тоҷик бовар доранд. агар гӯе ки битвонам биро бикун ки битвонам, агар натвонам биро бишин ки натвонӣ. ман гумон мекунам ки ин гапҳоро партофтан дар кор бояд ки қудрату тавоноии зани тоҷикро як бори дигар бинем ва шоҳид шавем. таҳлилгарон мегӯянд ҳанӯз интихоби занҳо ба вазифаҳои давлатӣ дар Тоҷикистон ба хотири риояи баробарии зану мард аст ва дар худи занҳо низ хоҳиши ҳузур дар маъракаҳои бузург амсоли интихоботи президент шакл нагирифтааст.